медонед байни маву садҳо подписчикои ма чӣ монандияй? Ҳамаи мо як вақт ба барномасозӣ ҳамчун як чизи қин назар мекардем. Вақте ки ман барномасозиро нав сар кардам, маълумот бениҳоят зиёд буд, аммо ман намедонистам чӣ хел фоидаи ира ба даст биёрам. мавзӯъҳое ки дар як соат фаҳмидашон мешид, ман дар якчанд ҳафта ӯро айхид мекардам, чунки як системаи аниқ надоштам. ай ҳамин сабаб ман системаи омӯзишии барномасозиро қадам ба қадам барои навкорон сохтам ва аллакай 100 нафар шогирдои мо ба ҳамин система дарс хонда курси моро тамом карданд. Яка дарсатон беҳтарин ва дарсати олӣ ҳастанд. Беҳтаринан ягон чи нестан 100% фаҳмондан манзурай. ва 90% ӯо уже роҳи худшона дар барномасозӣ ёфтанд. агар ту бихоҳӣ ки барномасоз шавӣ, марҳамат ба академияи мо дохил шав. фақат дар директ академия навис, ман ҳамаи маълумота туда роӣ мекунам. тезашка 5 нафари аввалда тахфифи калон дорем.